Салому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали ман, канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро бисёр бардаро хоҳиш кард ки ғуноҷини айгоҳои масад арзонтарак парто ба шароити ҳозира мо бениҳоят мухлис сихтем. Рози каналта бисёр тамошо мекунем. Подпис сихтем бардар ягомта гоҳои камтар масад шароити ҳозира кати парто мо гоҳгирем дита ғуноҷин чандум зояниё инаи бардар калди имзой будай унуш якумги будай якум гусолаш будай уно парангиш якумги ай навор набурем бардаро аввал подписатсия кунем лайка бизанем бардаро ҳама кӯшиш меҳнати мо барои шумоай ҳар рӯза навор мебинен ҳар рӯз видеои нав дида хоҳем бардаро чӣ хеле ки дидесен ҳамаш барои шумоай бардаро инаи гов баниҳоят гоҳи хубай гоҳи калгова дуюм гусолашай дуюм гусолаша мега бардар саҳар бега чанд литр шир мета ба гарантӣ 6 литр шир бардаро саҳар бега гарантӣ ҷо мегӯха 6 литр шир да бардар ҷо мега даётон дошта бошен ҳами бародар як бародар имо 10,500 як гов гирифта даётон боша нояй ки ҷо ғайрат бурдум даётон боша лабои кабуд кати анам бародар 10 та шир гуфта будаг ҳами бародар гуфт 10 та да ма ҷо мегӯ ма гуфтум 8 та да бугу ҷоб неке насам деди бародар 10 та шир дошта раҳмат гуфт бародар гуфт ки маем гуфт ҳам клиенте ки айта гов гирифта будаят боша гуфт 1000 раҳмат гуфт барои гов ваҳдат 1000 раҳмат гуфт занг зад худаш гуфт гов бения шириш бисёри бад будай гуфт ай у гуфтагита бо бисёр дод гуфт бародар инамиам бародаро 6 та саҳар бега ба гаранти мета и бародар дурӯғ намега чунки минуси кори имон мешавда барои ҳам ҳисоб ростша мега бародаро ира меҷӯшанд ширша мехӯранд гусолои ку гусолошуда бара биёр гусолошуда ане бардаро ғуноҷинаки ёшак аспак ғуноҷинаки ёш инаи бардаро чанд та шир метаини ба гарантӣ бардаро инаи мега ки саҳар бега 4 литр шир мета мега ба гарантӣ 4 та ба гарантӣ 4 литр шир гарантӣ кати якумзой бо ина мега ки бардар дандоноша нишон метем шумо бубинен мега ки инаи якумзой 4 литр шир гарантӣ кати шир мета бардар инаиш саҳар бега 6 та мета иш 6 та мета инаш 4 литр насинаша десем бардаро и гусолаки чай аиш ғуноҷин ауш буқача бардаро биё ҳамира бур буҷуш тест секунем ки видео раф уҷаси ина бардаро ирози меҷуша шумо тамошо кунед 6 литр шир мета гарантӣ иш бардаро иш 4 та мета ғуноҷинаки ёшак бардаро и бародар мега говои маҳаллии хумон бардаро маҳаллии говои маҳаллӣ ишам бардаро говои маҳаллӣ ушам бардаро говои маҳаллӣ иша ҷӯшидесиям ина бардар дидесен ҷӯшидесай хеле адад шатадани ваҳшӣ намезана неке кадом ҳами гов бигира бардаро раҳмат мегӯяд ина дидеси осон ҷӯшад ҷӯшида набинем бардара ана шир ошам меҷӯшем я ошам буҷӯш ина бардар ду чочи утаранги ҳар чо чочиш кор менаҳа ина бардаро ду чочи дигариш ҷӯшидесай ана мера буҷӯш ана ду чочи илава ана бардаро ширфрова паса биё ширша дор ина бардаро шириш тозая шириш тоза ҳамира бардар гусола чанд рӯза шид як ҳафтина шида мега бардаро калго як ҳафтина ма ширша биги ишам бардаро я буҷуша нишон темтона и 4 литр шир мета сар бега 4 литр инаи бардаро 6 та шир мета иш 4 та оз иша ҷӯшиданша нишон метем ана бардаро иша ҷӯшиданша чихе зура осон ҷӯшаиш бардаро у гусоларо биги ака вай макида хоҳ ина бардаро нигоҳ у гусола ира макида хоҳай биги гусол ина бардаро ҷӯшиданша дидем басай басай биё дер шид ки тейнаши ина бардаро шири ишам дар дурини ҳами бардаро ҳардаш ира барои ҷӯшидани шумоай барои нишон доданай бардаро гусолаки кал ғуноҷин гусолаки чӣ биқа ина бардаро биқача бардаро айёддомон наброя айёдмон қариб ромада дандонои ҳамира бо нишон битам торик шидесай дандони ина миша якум шамиша нишон та ина мира якма ина бардаро 4 дандон дора якум гусолаша и якум гусола бардаро дандоноша кафондай уиште басай ина бардаро иш сиёша якум гусола кала нишон мета кала нишон де ина бардаро дандонша дес ина монда сайшкоҷа ина бардаро чандум гусолашай де имзой бардаро дандонош ката ката бо хулосатон дар комментария бинависен ва фикрои худтон анихонед
Бардаро диден иш ина иш якимгиш якимзо иш диимзо нархира чанс мегӯй? 10,000 мегирем бо муомила мекунем. Ҳардаша 10,000. Дита 10,000. Ишам 10,000 бардаро калам 10,000 и гошам 10,000. Ишам 10,000 ишам 10,000 муомила дора. Муомила дора даставка дора. Бардар номрои кира меон? Номрои хитамон башка додага. Мега ки бардар як вақт хизмат када буди шанбамон мега бовар ки мегам номрои худат пол нигоҳ дастай клиентҳои то бисёр ай мега канала бениё тез савдо меша мега номрои хитамон мега худат савдо ки гарантия ай худ тайти мегирем. Ина бардар мега ки савдо шакати тикна. Ина бардаро даставкаша худам мебарам мега гарантия худат метиёха. Номро телефони ман 911 21 72 21 адрес куҷо? нояи хуросони химон бардаро закасо бениҳоят бисёре ҳамаш бо дастгириҳои шумо ки мо ба ҳамҷоро расидем бардаро 10,000 арзон меша даставкаша худат мекунӣ гарантия худаш бародар метаҳад то наворанда худо нигаҳбонат.